Так, салом алейкум, братва. Ҳама каса тинҷен, хубен? Овоз чӣ хеле? Овоз ҳаст, ҳама тинҷе? Ҳама корборо галай? Чӣ гуфтестаю қанчиқ? Так, овоз будай. Короче, бирасоненша ки, бирасоненша. Хаб кардани ма давай дар корай, дама не. Ва гунаҳгор дари кор уай, ма не. Фаҳмидӣ? Ва уда дар корае китобе ки ма хаб кунам ва дар борааш ҳеҷ нагум. Дар ма не. Гунаҳгор уай. Фаҳмо? Мехоҳад ки ма хаб кунам, мехоҳад ки нарасмша, бироя гапи гуфтагиша ё ки даказат куна, ё ин ки даказат карда наметавона, мардак шава, бахшиш пурса. Всё. Ҳатто что ки ма эфири вай бирам, чтоб ма вайда хайп тиям? Не, нихуя. Ма ба ӯ дараҷара беақл нестам. Ба ин қадар опти калони дар блогерӣ. Як мирға ки мехестаи маро то медад, чтоб ма эфири вай бираму вайда хайп шава. Нихуя. Ту да дар корай. Ту да дар корай ма хаб кунам. Ту да дар корай, чтоб ма гап назанам. Марҳамат биё. Так, биё ку хай қад шумо гап мезанем. Умрға хай фаҳмиден. Ира ма барои подписчикои худам гуфтестам, то ки подписчикои худам бидонанд. Так, всё. Давай чақ-чақ қад шумо. Ака мега эфири ма сар додум бия. Ма задагиш нестам, ма эфири вай мерам. Вай худаш кияй? Мада я нигоҳ кунед шумо. Мада дар корай? Ҳамин чиз ма дар корай? Дама дар кор нест. Да ки дар корае байни мо ӯ? Давай дар корай. Хаб кардани ма, яъне ки таги вай сӯхтаест, яъне хеле дуд кардестай, вай, ма не.
фаҳмидин? Исчерпад шудани конфликт дар вай дар кор дар ман не. барои чӣ? Барое ки тамоми халқ медонад, тамоми мардум медонад, тамоми подписчикҳо медонад ки дар ин кор ман правам. Ҳама медонад ки вай тӯҳмат кардагиа. Ҳама медонад ки гапш доказат карда наметавонад. Мард мегӯянд худшона шери нар мегиранд. Шумо шери нар не, рӯбаҳен ва бо рӯбаҳи моддаен. фаҳмо? Рӯбаҳен ва рӯбаҳи модда бо. Ва шумода дар кораи хаб кардани ман. Шумода. фаҳмидед? Маданӣ. Шумода. Ва шумо бояд барои ҳаракат кунед, ман не. Ва роҳи ҳама осон шад. Вақте гапере ки гуфтӣ дар ҳаққи ман, даже халқ бовар накард. Халқ медонад ки тия паати шағоли. Ҳеҷ кас бовар накарда. Хести гуфтӣ ки ту маро вай кардиу, яҳуда мотиватсия додиу, бояд пишти мара мегирифтиу, вай мекардӣ. Тамоми гапҳои гуфтагита ки нисбати ман гуфтӣ дар анаму видеои яҳуд, бихез доказательства биёр. Ҳам видеои ту ҳастай, ҳам видеои ман ҳастай, ягон чиз далил кардагӣ нестай. Бихез доказательства биёр ки ту маро тӯҳмат накардаӣ ва гапот асос дошт. Хез доказательства биёр. Доказательства оварда наметавонӣ, биро бахшиш пурс. Вот и всё. А наметавонӣ бахшиш пурсида, биро қатима гап зад. Дар территорияи ман, дар территорияи ту не. Мадонад чор нуждаи ман территорияи ту мерам. Какого хуя? Барои чӣ? Чӣ дар кораи мара? Чӣ мара мотивировать мекунад ки ман территорияи ту бирам? Барои тура хайб доданд? Иди нахӯй. سر تاشونا میکردی میگه سر من ما هم جین بستم خیلی. ҳаёт тв бардоро вақте ки шинохтани маро меги, шинохтани ки чӣ хел бишносам, ягон подсказкамон, ягон одами шинос бошӣ, агар ягон хеле ки бугӯ ки ман мисол бишносам, просто шинохти мара дар ин ҷо ман чӣ хел мешиносам? шернари саломат бошен братва, саломат бошен. номи эфира нашуд, номи эфир ман Қанчиқаш нависдагиам, Қанчиқа вай. Як бор бидурен эфир вай бинем ки чӣ нависондагия ва сурати мара чӣ хел мондагия. Фаҳмидестин? Ура гап занед, мара не. Вот Лев Шарипов, саломат боши брат. Респект боши, саломат бошен братва, саломат бошен. Петухай ардаш. Петух не курица, петухам бо як камтар қадр қимат дора. Вай курицаан. Шернари саломат боши брат, Эсем Шарипов бо як бори ҳамин не як мо наздикош намерасам. Ҳардаш о курица, вот именно ҳардаш курица бигӯй туғри меғалта. Эси чо мо ҳамҷоя. Садои ғариб саломат боши брат. Так. Инам хеле бародаро. В общем, ман хостам инро дар шумо бирасонам.
ва оз яда тарафдори яда шағолак шумо маз шағолакҳошам дар чӣ гуфтум дар комментарияи худшам навистагим. Ҳамин гапҳое ки ҳозир дар инҷа гуфтум дар комментарияи худшам навистагим. Так что ман монтаж карда истам ҳозир видеои хеле ҳам ҷиддияй як сари қадам биромадам. Яъне ки шумо фаҳмидин, одамои тарафи ман фаҳмидан, позитсияро хит кардин. Так что если что, агар одамо ки наомадаги бошанд, ҳозир ман эфирда гапҳое ки гуфтум сахраинчиён мекунам. Так что бошен, мо мебуроем эфир мекунем. Мо ҳозир ҳаракат кунам, видеое ки монтаж карда истам, успед кунам, монтаж кунам, буц кунамша. Уже ба фикрам дери бад шид, слишком бад дери бад шид. Мумкин имшаб мебурорум, ёки намебурорум, мумкин пага буроя. Короче, мебинем. Так что бародаро, ман пишти монтажам. Бирасоненша инами гапҳои гуфтум. Если что, ман эфира сахраин мекунам, бо дар эфир мемонад. Барои ин бирасоненша қанчиқа суфтамора, блядь. Ҳама дар хайр, братва, видеои нав интизор бошед.